Телефонҳои Realme 11 ва Realme 11 Pro. Телефони Realme ҳастанд. Телефони Realme 11 108 мегапиксел камера дорад. Процессориш Hello G90 67 Вт, дисплея зарядка дорад. Экранш боша Super AMOLED. И телефон 67 Вт дисплея зарядка дар байни 40 минут зарядча пур мекунад. Инчунин бо Realme 11 Pro аста. И Realme боша 120 Hz экранш кор мекунад. 100 мегапиксел камера дорад. Процессориш боша Dimensity 7050 Gi. Ва дисплея зарядка дорад, ям 67 Вт дисплея зарядка. Дар комплектациашон чӣ доранд? Дар комплектациашон кабел, блок ва чихол доранд. Чихолҳои прозрачни тёмни, чихолҳои прозрачни мисол сафед шастай ва яктаи дигар скрипка барои сим-карта бовардан доранд. Агар ки нархҳои телефонҳоро фаҳмидан хоҳед, дар рақамҳои болои камдагӣ занг занед ва метавонед чунин аз рӯи телеграмам нархҳоша бепарво бифаҳмед.